коре ки кардан дар кор шава як ҳафта як шаб тартиба ба ҷо мемонем ҳамаша паго чӣ кор кардан дар кор фардо чӣ кор кардан дар кор ана ҳаст ки неожиданно мешавад кор нохост пайдо мешавад индам бояд ки вақт ёбем ҳамин реҷаи корӣ надорем мохи чӣ хеле ки омад хоб мерем бефара шудем хоб мерем бо ягон кор биромад кор меравем тамоман мо саҳар барвақт мехезем ҳамин соатҳои 5 даже барвақттар мехезем хоб хай дасти рӯш мешӯем баъд мерем стадион тамрин ҳамроҳи велик мерем велосипед мерем ҳам стадион ҳама бод ҳавои тоза дорад ҳам вақти одам хуш мешавад ҳам агар сардард бошӣ саратам соз мешавад ҳавои тоза бӯи гул тамрин турникас инҷа ҳама чизо ҳастад ва онҷа чанд одамо пайдо мешаванд ҳар силу соли гуногун тамрин мекунем мана вақт хуб мешавад таб хуш мешавад баъд мебием хона баъд наҳорӣ мекунем кор мерем хоб кор хай рӯз таби хуш қати кор мекунем кори чанд соат 8 соат кор мешавад охе баъди кор ҳамин соатҳои 5 мебием ана бо машқи зал мерем онҷа мисол як фитнес ҳаст албатта онҷа бо як ҳафта ба 3 бор онҷа мерем тамрин мекунем ҳамин хел вақт мегзарад ки намефаҳмед чӣ хел бо хона меем баъд хона меем бо шӯ мекунем бо хондана ягон чиз машғул мешем интернет мо 3 круг дорем апаҷон 3 круг мекунем медонем 8 соат 9 соат мешавад вақтатон мерасад ба ҳама қариб ба зиндагӣ ба истироҳат мешавад кор меем хона мерем тамом я ҳафтада аз 2 рӯз отдих дорем мака Встаю утром, потому что у меня ребенок. Саҳар барвақт аз хоб мехезам, зеро кӯдаки хурдсол дорам. Бояд ба мактаб омодааш кунам. Вақте шумо саҳар барвақттар аз хоб бедор мешавед, рӯзатон тӯлонитар мешавад ва ба дигар корҳоятон вақт меёбед. Албатта вақти бештари ман дар ҷои корам мегузарад, аммо истироҳатро ҳам набояд фаромӯш кард. барои ба ҳама чиз расидан бояд нақшаи рӯзро тартиб диҳем. Кадом соат чӣ кор карданатонро нависед. танҳо дар ин ҳолат шумо ба ҳама чиз мерасед. Ман инро таҷриба кардам. агар ки аз рӯи нақшаам ки успед накардем мақсад мондагиша шав мекунем мисол ба аёдати падар модар агар рӯзона вақти кор дад успед накардем шаб албатта мерем хабар мегирем дар аёдатшон мерасем суҳбат мекунем бо мақсад бо мерем бо фарзандо агар хоб набошам бо дал чиқати фарзандо мешинем суҳбат мекунем акӯ системаи кори мо апа системаи соҳаи савдоае вақти муайян надора мо метонем барвақттар айкор барвақттарак равем метонем дертар шавад ба ҳамин хотир вақти муайян надора не ки ҳаракат мекунем ки ҳамаи чира сари вақт дарёб кунем равем мақсад ба нақша бигирем ҳамин чизро асос чизое ки муҳимтар ша ҳаракат мекунем ки ҳамин рӯзе ки нақша кашидӣ бояд буд кунӣ агар кадомеш ки нарасем успед накунем мисол физически успед мекунем не ки вақт рӯз шаб мешавад успед намекунем